ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон мавзӯи имрӯзи худро оғоз мекунем. Аввалин инсони халқшуда, аввалин душмани шайтон, аввалин паёмбаре ки фариштаҳо бар ӯ сажда карданд, аввалин инсоне ки аз биҳишт берун шуду ба замин фиристода шуд. ӯ аввалин паёмбар Одам алайҳиссалом аст. аз шумо хоҳиш мекунам дар шабакаи мо обуна шавед, зангуларо зер кунед, дар навор лайк гузошта маро то охир ҳамроҳӣ кунед. худованд ба ҳазрати одам тамоми номҳоро омӯзонд, ҳамаи илмҳоро бар ӯ дод. ҳангоми омадан қадаш он қадар баланд буд ки ҳатто ба абрҳо мерасид ва баъдтар қадаш кӯтоҳ шуд. 500 сол дар биҳишт ва 1000 сол дар замин зиндагӣ кард. қадди одамизод баъд аз одам алайҳиссалом рафта рафта кӯтоҳтар шуд. худованд ба фариштаҳо гуфт: ман рӯи замин халифаеро халқ хоҳам кард. фариштагон гуфтанд: дар ҳоле ки мо туро парастиш мекунему ба покӣ ёди туро мекунем, дар замин касе ки сабаби фасоду хунрезӣ мешавадро халқ мекунӣ? худованд гуфт: ман чизҳоеро медонам ки шумо намедонед. худованди мутаол замоне ки мехост одам алайҳиссаломро халқ кунад, ҷабраил алайҳиссаломро ба замин фиристод то аз замин як мушт хоку гил биоварад. замин ба ҷабраил гуфт: ман аз ин ки ту аз ман чизе бигирию маро бадбахт кунӣ ба худо паноҳ мебарам. ман намехоҳам ту маро маъюб кунӣ, чун худо аз ман як ҷомеаро ба вуҷуд хоҳад овард ки ин ҷомеа нисбат ба худо саркаш хоҳанд шуд. худо ба хотири онҳо маро ҷазо хоҳад дод. ҷабраил алайҳиссалом бидуни ин ки аз замин чизе бигирад баргашт. гуфт: худоё, вақте ки замин ба ту паноҳ бурд, раҳояш кардам ва нахостам рӯи он бимонаму маҷбураш кунам. худованди мутаол микоил алайҳиссаломро фиристод. замин ба ӯ низ ба монанди ҳарфҳое ки ба ҷабраил алайҳиссалом зада будро гуфт. аз коре ки қарор буд бикунад, ба худо паноҳ бурд. микоил алайҳиссалом ҳам раҳояш кард. замин аз ин ки аз ӯ чизе хостанд, ба худо паноҳ бурд. микоил алайҳиссалом ҳам аз замин чизе нагирифта ба назди худо баргашт ва ҳарфҳои ҷабраил алайҳиссаломро такрор кард. сипас худованд назди замин фариштаи маргро фиристод. замин дубора нахост аз ӯ чизе бигиранд ва ба худо паноҳ бурд. фариштаи марг гуфт: ман ҳам бояд ба амре ки худованд ба ман кард итоат кунам ва ба худо паноҳ мебарам. аз замин чизеро ки мехост гирифт ва ҳамаи онҳоро аз як ҷо нагирифт. аз хокҳои сурху сафеду сиёҳ гирифту омехта кард. паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам чунин мефармояд ки худованди мутаол одамро аз як мушти хоке ки аз якчанд ҷои замин гирифта шуда буд офаридааст ва ба ҳамин сабаб аст ки инсонҳо ҳар гуна рангро доранд. миёни онҳо баъзе нарм, баъзе сахт, баъзе баду ва баъзе ҳам хуб ҳастанд. номи ҳазрати одам алайҳиссалом ба сабаби ин ки аз хокҳои ҷамъшуда аз замин офарида шудааст, одам гузошта шуд. иблис ки муддати 20 000 сол устоди фариштаҳо буд, бо зоҳири сафед ҳамчун нур дар осмонҳо зиндагӣ мекард ва дар замину осмон сажда мекард. иблис сиклети устухони одамро ки аз хок сохта шуда буд ва дар замини биҳишт буд, дид. ҳоло рӯҳи одам алайҳиссалом дамида нашуда буд. фариштаҳо ва иблис назди устухони одам омаданд ва фикрҳои худро баррасӣ мекарданд. онҳо ба ҳамдигар мегуфтанд: ин кист? ба чӣ коре меояд? худо барои чӣ инро офаридааст? мегуфтанд ва ба одам алайҳиссалом нигоҳ мекарданд. иблис ба фариштаҳо гуфт: агар худо бар ин рӯҳ бидамаду инро аз шумо боло бигардонад, шумо чӣ кор мекунед? фариштаҳо гуфтанд: ин чӣ саволест? мо аз парвардиgoramon итоат мекунем. иблис вақте ки фаҳмид мартабаи ин аз худ болотар аст, ҳасодаташ ба одам алайҳиссалом шурӯъ шуд. вақте ки худованд аз бинии одам алайҳиссалом рӯҳ дамид, одам алайҳиссалом бо атса задан чашмонашро кушоду гуфт: алҳамдулиллоҳи раббулоламин. худованд дар ҷавобаш гуфт: ярҳамакаллоҳ, худо туро раҳмат кунад. сипас худованд фармуд: ман кӣ ҳастам? одам алайҳиссалом гуфт: ту аллоҳ ҳастию ҷуз ту худое нест. худованд фармуд: дуруст гуфтӣ. худованд одам алайҳиссаломро рӯзи ҷумъа офариду ҳамон рӯз дар биҳишт ҷой дод. вақте ки рӯҳ ба баданаш паҳн мешуд, дар ҳама ҷои баданаш хун ба вуҷуд омад.
худованд ба фариштагон фармуд ба ӯ сажда кунед. ҳамаи фариштагон ба сажда рафтанду солҳо ҳамон хел монданд. вақте аз сажда бархестанд, диданд ки устодашон сажда накардааст. ба худованд гуфтанд: натавонистӣ ки ӯро ба сажда водор кунӣ, вале моро ба сажда овардӣ. барои шукри неъматат як бори дигар сажда мекунем. инро гуфтанду бори дуюм сажда карданд. шайтон бо сабаби сажда накарданаш нуре ки дошт дар як лаҳза аз байн рафт. сураташ ба монанди хуку баданаш зишт шуд. ҳар кас ки вориди биҳишт мешавад дар чеҳраи ҳазрати одам хоҳад буд, чун одам алайҳиссалом оғози башарият аст. дарозии қадди ӯ 30 метр буд. набирагони ӯ то ин дам рафта рафта то ин замон зебогии андоми ӯро аз даст доданд. худованд гуфт: эй иблис, вақте туро ба сажда амр кардам, чӣ чизе монеи ту шуд? иблис гуфт: ман аз ӯ болотарам, чун манро аз оташ ва ӯро аз хок офаридӣ. худованд фармуд: худи ҳозир аз биҳишт хориҷ шав. дар ин ҷо наметавонӣ иддаои бартарӣ дошта бошӣ. зуд бош, бирав ба берун, чунки ту ба нафрати худо гирифтор шудӣ. одам алайҳиссалом рӯзе дар биҳишт дар сайру гашт буд. хобаш омад ва ба хоб рафт. худованд як қабурғаи самти чапашро бардошт ва ҷояшро бо гӯшт пур кард ва бо он устухон ҳаворо офарид. ҳазрати одам вақте бедор шуд, нафареро дид дар наздаш нишастааст. гуфт: ту кӣ ҳастӣ? ҳаво гуфт: ман як занам. одам алайҳиссалом гуфт: зан яъне чӣ? гуфт: ҳамсари ту, ман ҳаво ҳастам. ту барои чӣ офарида шудӣ? то ман аз ту ва ту аз ман бошӣ. худованд фармуд: бо ҳамсарат дар биҳишт зиндагӣ кунед, аз тамоми неъматҳо бихӯреду баҳра баред, фақат наздики ин дарахт нашавед, вагарна аз золимон мешавед. шайтон аз будани онҳо дар биҳишт хушнуд набуд. барои он ки онҳоро аз биҳишт ронда гардонад, дасисаҳо мекард ва нақшае кашид. иблис замоне ки мехост вориди биҳишт шавад, нигаҳбонони он монеи ӯ мешуданд. дар ин вақт мор омад. ӯ ҳайвони дорои 4 пой буд ва шабоҳати ба уштур дошт. ӯ зеботарини байни ҳайвонот буд. шайтон назди ҳамаи ҳайвонот рафт, аммо ҳеҷ кадоми ӯро қабул намекарданд. мор ӯро қабул кард ва бидуни ин ки нигаҳбонон огоҳ шаванд, ӯро фурӯ бурд, вориди биҳишт кард. вақте ки морд вориди биҳишт шуд, иблис аз даҳони ӯ баромад, шурӯъ ба васваса кард. мор ба нафрати худованд гирифтор шуду пойҳояшро аз даст дод ва бо шикамаш хазида роҳ мегашт ва душмани инсонҳо шуд. иблис барои он ки онҳоро гумроҳ кунад, аз дарахте ки худо мамнӯъ карда буд, меваи чиду ба ҳаво бурду гуфт: ин дарахтро бубин, чӣ бӯи хубе дорад. мевааш чӣ қадар ширин аст, рангаш чӣ қадар зебост. сипас ҳаво аз он хурду барои одам низ овард ва ҳамон ҳарфҳое ки иблис ба ӯ гуфта буд, ба одам гуфт. ин дарахтро бубин, чӣ бӯи хубе дорад, мевааш чӣ қадар ширин аст, рангаш чӣ қадар зебост. одам низ аз он хурд. худованд аз ин бохабар шуд. одам дар паси ҳамон дарахт пинҳон шуд. худованд гуфт: намехоҳӣ аз он ҷо бароӣ? одам гуфт: шармам меояд. мо хатои бузурге кардем, моро бубахш. агар моро набахшӣ, вагарна бидуни шак аз шикастагони абадӣ хоҳем буд. худованд фармуд: дар ҳоле ки душмани якдигар шудед, аз биҳишт хориҷ мешавед. дигар дар рӯи замин зиндагӣ хоҳед карду то замани муайян аз неъматҳои он ҷо бархурдор хоҳед гашт. он ҷо зиндагӣ мекунед, он ҷо мемиреду дар рӯзи қиёмат аз ҳамон ҷо зинда мешавед. ҳазрати одам дар ҳиндустон ба замин омад. худованд фармуд: агар хоҳӣ бо ман ҳамсӯҳбат бошӣ, ман маконе дар рӯи замин қарор додам, ба самти он бирав. ҳазрати одам ба сӯи Макка рафт. ҳазрати одам баъд аз солҳои ашк рехтан ин дуоро мекард: худоё, мо бар худ зулм кардем. агар моро набахшию бар мо раҳм накунӣ, қатъан аз зиёнкорон хоҳем буд. худо тавбаҳояшонро қабул кард. ҳазрати одам ва ҳазрати ҳаво дар Макка дар маконе ба номи Арафот рӯбарӯ шуданду издивоҷ карданд. ҳамсари ҳазрати одам ҳаво 20 маротиба таваллуд кард. дар ҳар таваллуд 2 фарзанд, як писару як духтар ба дунё омад. дар маҷмӯъ 40 фарзанд.
ва бачаҳои ба дунё омада яке бо духтари дигар таваллуд издивоҷ мекарданд. Аввалин ҷиноятро писари ҳазрати одам Қобил анҷом дод. Қобил бо Луҳут ба дунё омад ва Ҳобил бо Иклимо ба дунё омад. Луҳут зеботар буду Қобил мехост бо ӯ издивоҷ кунад. ҳазрати одам алайҳиссалом бо фарзандонаш гуфт: ба худо қурбонӣ диҳед. Агар худованд қурбонии касеро қабул кунад, ӯ бо Луҳут издивоҷ мекунад. Ҳобил қурбонии зеботар оварду қурбонияш қабул шуд. Қобил Ҳобилро вақте ки хоб буд бо задани санге ба сараш кушт. пас аз ин ҳодиса одам алайҳиссалом Қобилро берун кард. пас аз муддате Қобилро низ писари худаш кушт. ҳазрати одам алайҳиссалом рӯи замин 1000 сол зиндагӣ кард. ҳазрати Анис мефармояд, ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: худованди мутаол мефармояд: эй набойрагони одам, замоне ки ту маро дуо мекуниву бахшиш металабӣ, ман туро мебахшам. эй набойрагони одам, гуноҳони ту агар ба мисли абрҳои осмон ҳам бошад, агар назди ман биёию истиғфор бикунӣ, нигоҳе ба зиёдаш намекунаму туро мебахшам. эй набойрагони одам, бо кулли иштибоҳ биёиву дар охири ин иштибоҳҳо ба ман паноҳ оварӣ, туро бо мағфирати нотамомам мебахшам. миннатдорем ки маро то охир ҳамроҳӣ кардед. агар аз ин гуна наворҳо ба шумо писанд аст, пас бо мо буданро фаромӯш накунед. хайр, то наворҳои навбатӣ.